салому алейкум бародарон ва нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардесем. бародарои азиз, ба ҷое ки мо истодагӣ маҳмият наметен, ҳозир мо зан задам барои кор срочно удам дар кора ва ҳозир ин видеоро шумо тамошо кунед. метавонед дандана илтимос гӯш кунед. як кор не чанд кора кор ҳастай пеноблок чиндан объёмай бо кор ҳастай бародарои азиз ғишти сирх яъне ки кирпичи сирх чиндана бо кор ҳастай сварщик лозима бо разнорабочий ҷой хо ҳастай кор қарор дорад дар шаҳри Москва. ҳозир ман наворе ки ай кор чӣ хел аст чӣ хел нест ман навор шумо мемонам. баъди ҳамин видео шумо худтон тамошо мекунед ба рақамое ки зери видеода яъне ки дидестен рақамои ҳамин соҳибкора бачаи тоҷика. и одам масалан ягон пасрядик нест, просто одам мега ки ним хеле кор аста мера кор мекунӣ сумша метан сумша ҳамин бача худаш мегира мета. и якум одам яъне ки якум морати бачаро ба реклама кардетам уже чандин коро бисёри бачаҳо минаддоршидагиян ки ака ҳамин одам фреб накард 100% сума додагия. так шо бародари адид рақаморо мемонам. аввал видеои дал шиша тамошо кунед то охирша ки чӣ хеле корҳои маъқултон шид мерен кор мекунед. нарх набоша ҳамаша ахитшон мепурсем барое ки дастсрочно ҳозир видео кард. ма нахостам ки кора бестам ҳамаша масалан банависам дига кунам. ман хотир кор ҳастай чӣ хеле гуфтам пеноблок кладка ғишти сирх кладка сварчики ҳам метавонед сварчикира рӯзи корӣ метад дигарош пеноблок ғишти сирх бародари азиз объёма разнорабочиам рӯзи корӣ ҳисобаш мекунам. бародари азиз ман хотир хоҳиш мекунам видеоро то охир тамошо кунед. рақамҳои поймидагиро мегирем зангш мезанем якафа кор меша. зинда ва сарбаланд бошен то видеои оянда.